Хонум Бону, ба хотири қабул кардани даъватам бисёр ташаккур мекунам. Ҳам ба хотири маро бахшиданатон бисёр хушҳолам. Ташаккур. Ман шуморо набахшидам, ҷаноби Канъон. Дирӯз рафтори ноҷое ки нисбати ман кардед, фаромӯш накардаам, яъне. Хонум Бону, бубахшед. Охир чӣ хел шумо бовар мекунед, ки ин кори бемаъниро ман мекунам? Охир ман ошиқи шумоям. Ман чӣ хел ин корҳоро мекунам? Инро нафаре кардааст, ки тоқати дидани ишқи маро надорад. Барои ҳамин дар ҳаққи мо корҳои бемаънӣ раво мебинад. Илова бар ин, хоҳед дид, ки ӯро меёбам ва дар назди чашмони шумо ҷазо медиҳам. Э, Канъони девона чӣ хел одам бошад, а? Ягон коре намонд, ки ман дар ҳаққи ӯ накарда бошам. Боз рафта дили бонуро ба даст овард. Як илоҷ карда ина куштан дар кор. Чӣ хел бикушмош? Мо Камоли Сиёҳ, албатта. Пешхизмат, гулҳо бисёр зебо аст, намехел, не? Вале аз ҳама зебо шумо ҳастед. Дар муқобили зебогии шумо ин гулҳо пажмурда мешаванд. Гап зане, гап зане.